салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони муҳтарам, ҳамин видеои ман 1 дақиқаан, 1 минутан. илтимос ҳамин видеои бисёр муфид ва даркориян барои шиносотон роӣ кунед. Агар ягон прикол, ягон музикаву буру бало мебадолӣ дар миллион ватсап мерафт. хуб ана дарвозаи 21 масҷиди ҳазрати расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ина дарвозаи 21. И видео хос барои апо хоҳаро, касоне ки меоянд барои умра ба масҷиди ҳазрати расулуллоҳ меоянд, баъди намози хуфтан дар инаи тараф ҷамъ мешаванд, болода ҷамъ мешаванд. Дарвозаи 21 да вақте ки мардум ҳам бурумаданд, мардако баъди хуфтан дарвозаи 21 қати рост ҷои ҳазрати расулуллоҳ мераванд ва дар онҷа намози чида мехонанд, чӣ мегӯянд, айқиби равза.